салом алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. Мо ҳам шукронаи худо созем хубем. Айзоду рӯзум чанд қад гузаштагиай, ирӯз якшанбеай, хостум баҳри шумо видео кунам ва ҳамин тӯҳфае ки шаварам гирифтагӣ будум ба шумоам нишон бутим. Шаварам аммо рӯзи зодрӯзум телефон заказ кардагӣ буд, як ду-се рӯз дер омад. Барои аммо хостум ирӯз нишон бутим. Инам хеле телефон, бениҳоят телефони хуб. Ма уқақай телефонро намефаҳмумо, некем хонор 70 будай телефон, ай худаш хонор 50 ҳаст. Баъд гуфта ки хай туда ай худам да модели баландчо гирифтам, ман намефаҳмам. Хай дӯстони азиз, инам хеле як чихоли хеле миллионерский харидем. Бо беҳад хушр метова. Телефони пешинаи ма инаи буд, да фариза додем. Фариза бо чихоли нав харида, чихоли кампириски. Инам хеле хай. Свети худаш боша инай хеле дӯстони азиз. Ина. Чорни, ҳа? Не, чорни нест, хеле свети ма нағз мед. Дӯстони азизу меҳрубон, ирӯз якшанбеай, мо тайёр кардастем бургер ранги KFC. Намедонам меша, намеша, чӣ хеле меша ки кардастем. Ин халера ма тайёр кардам феъле. Иҷа мардак дал шиша мекунам. Ма ҳамаша тайёр кардам мондагиам. И просто хеле мекунам. Ҷо ба ҷо мемонашона. ҳамаш худам кардам. Чун дор? Яъни одами дига бетоқат. Акира картошкаро просто барои да, она любит картошки. Хай соус барои бургер. Ям хеле харидагӣ будем. Бо як бор дигам тайёр кунем, гуфтем ина салат. Ма бодринги свеж доштем, бо бодринги салёни ҳам доштем. Касе салёни кати бихӯра, салёни, баъд пиёз иҷа, перес болгарский, помидор. Болгарский нагуфтам. Болгари нагуфтам. Болгари. Болгари. Фантастично. Хай намехел. Болгари я мамедонам. Болгари лева я медона. Диди, ай ранги ма медона. Инам хеле хай дӯстони азиз. Ина хеле таъмо чи KFC хӯрдагима, бургери ина хеле филедор. Гуфтем ирӯз филедор кунем. Хеле котлет не. Ина мехеле. Котлет мексоза? Котлет не. Намедонам мохия бори хеле бихӯрем ко. Чӣ хеле боша? Дома. Ина дӯстони азизу меҳрубон, котлетои мо гудуко гуфтан ки ба бодринги свежи мо мехӯрем, хеле шуқqa намехӯрем. Нозу бозор кардан хай. Ятаи бо мондастем, бо болошам ятаи салат мехӯрдиян. Барги салат. Нам хеле ба махкам мекунем. Бургери мо тайёр шуд. Ина дӯстони азиз, шакли тайёруш. Ва мо иштиёи таом. Касе хӯрдаиста иштиёи таом. Дар инҷо боша влога ба поён мерасонем. То влогҳои оянда дар паноҳи худо бошед. Худо нигаҳдори ҳамаи шумо бошад. Хайми бургери фаризарам бибинед. Аи без ничего айда. Помидор, бодринг, гӯшт, баъд салат тамом. Пиёзу баргаливу хеле надора. Анам хеле хай дӯстони азиз.